ассалому алайкум янагони гиромӣ, баромаи иттилоотии вақтро аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳои ин соат Ғунчагул Нурализода. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо директори генералии хазинаи Қатар оид ба рушд Фаҳд Ҳамад Ал-Суайтӣ ва ҳайати бонкҳои қатарӣ. авҷу суръаткорҳои сохтмонӣ дар иншооти роҳсозӣ, таъмири роҳи хиёбони Рӯдакӣ бо сатҳу сифати баланд дар ин замина. истиқбол аз истиқлол ташкили чорабиниҳои консертӣ дар боғу гулгаштҳо ба муносибати солгарди навбатии ҷашни истиқлол. 20 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, директори генералии хазинаи Қатар оид ба рушд Фаҳд Ҳамад Ал-Сулайтӣ ва ҳайати бонкҳои қатариро ба ҳузур пазируфтанд. Дар вохӯрии масоили вобаста ба ҳолати кунунӣ ва густариши ҳамкории Тоҷикистон бо Қатар ва ниҳодҳои иқтисодии бонкии он баррасӣ шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ёдоварӣ аз таваҷҷӯҳи хоси Тоҷикистон ба таҳкиму тавсияи робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории судманд бо ин кишвар таъкид намуданд. мо Қатарро яке аз кишварҳои бонуфузи ҷаҳони араб ва шарики муҳими худ медонем. ҳар ду ҷониб аз афзоиши ҳамкории судманд миёни ду кишвари дӯст изҳори қаноат намуданд. зимни мулоқот андешаҳо ва пешниҳодҳои ҷолиб доир ба роҳҳои густариши ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ ва сармоягузорӣ барои ҳар ду ҷониб судманд дар соҳаҳои энергетика, саноат, нақлиёт, кишоварзӣ, обёрӣ, истихроҷ ва коркарди маъданҳо ва дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн мавриди баррасӣ қарор гирифт. пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, директори генералии хазинаи Қатар оид ба рушд Фаҳд Ҳамад Ал-Сулайтӣ андешаҳояшро ба хабарнигорон чунин баён намуд. Thank you very much for hosting us today. We are coming with تشکر زیاد برای پذیرایی صمیمی. ما خودی امروز صحبت خیلی پرمحتوا داشتیم با جناب عالی سرور کشور محترم پرزیدنت و در رفتی مصاحبت ما بابت جلب بیشتری جانب قطر توسط فوند رشد قطر با اقتصاد جمهوری تاجیکستان و صحبت نمودیم در حجم 50 میلیون دلار. امروز سازشنامه را ما خواهیم به امضا رساند با وزارت مالیه که این مبلغ‌ها روانه می‌گردند برای دستگیری بنیاد نیروگاهی روغن که این فقط قدم نخستین میباشد در وسعت دادن همکاری‌های ما. من امروز با هیئتی وسیع آمدم. این نشان دهنده توجه خاصه ما به جانب تاجیکستان میباشد. در هیئت من متخصصین صاحب نگون میباشند که در سمت‌های مهمترین اقتصادیات این چنین با تمرکز به ساحه تندرستی، معارف و دیگر بخش‌ها ما می‌خواستیم همکاری گسترده داشته باشیم. جمهوری تاجیکستان و قطر می‌توانند در این جهت همکاری خود را در همه ساحه‌ها تقویت بخشند، چون که کشور ما نیت دارد که همکاری را در آسیای مرکزی وسعت دهد و علل خصوص با جمهوری تاجیکستان. تشکر زیاد برای توجهتون. мақомоти иҷроияи ҳукумати давлати шаҳри Душанбе дар баробари таъмини рушди дигар соҳаҳо ба масъалаи таъмиру аз навсозии роҳҳо ва дар ҳолати дурусти истифодабарӣ нигоҳ доштани онҳо пайваста таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир менамояд. аз ҷумла бо мақсади татбиқи қарори марбутаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, айни замон таъмири асосии кӯчаҳои протоколӣ аз назди даромадгоҳи ҷамъияти саҳумии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе то кӯчаи Карамов мувофиқи нақшаи пешбинишуда идома дорад. фармоишгари иншоот муассисаи давлатии раёсати сохтмон аз навсозӣ ва таъмири роҳу кӯпракҳои шаҳри Душанбе маҳсуб ёфта, таъмири асосии роҳ аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии роҳсозии истеҳсолӣ ва озмоишии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе амалӣ карда мешавад. мувофиқи лоиҳа, дарозии роҳ аз 8.5 километр иборат буда, ҷиҳати таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт, корҳои таъмирӣ дар якчанд марҳила суръати тоза пайдо мекунад. бо ин мақсад шуруъ аз 18 июли соли ҷорӣ таъмири асосии роҳ аз кӯчаи Карамов гуфта аллакай дар 3 марҳила бо дарозии 3.7 километр, яъне то майдони дӯстӣ, бо сифати ҷавобгоҳ ба меъёрҳои байналмилалии роҳсозӣ амалӣ гардидааст. дар шаҳри Душанбе айни ҳол тибқи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва
дастури супоришҳои бевосита муҳтарам раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ зиёда аз 10 лоиҳаҳои сохтмон аз навсозӣ ва таъмири асосии роҳҳои автомобилгари шаҳри Душанбе аз ҷониби корхонаҳои маҳаллӣ, корхонаҳое ки дорои таҷрибаи бой мебошанд, амалӣ шуда истодааст ва ҳамзамон аз ҷониби корхонаи давлатии роҳсозӣ, истеҳсолӣ ва озмоишии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокими давлати шаҳри Душанбе айни ҳол дар ду лоиҳаи бузург, яъне таъмири асосии кӯчаҳои протоколии шаҳри Душанбе бо дарозии 8.5 километр ва аз навсозии кӯчаи Абдулаҳад Қаҳоров аз хиёбони Саъдии Шерозӣ то сарҳади ноҳияи Рӯдакӣ корҳои сохтмон аз навсозӣ бо маром рафта истодааст. Корҳои таъмири асосӣ аз кӯчаи Карамов то майдони Дӯстӣ аллакай бо дарозии 3.7 километр ба анҷом расонида шудааст. Дар қитъаи мазкур, яъне дар майдони Дӯстӣ ки масоҳати 10,000 метри мураббаъро дар бар мегирад ва дар баробари таъмири асосии майдони Дӯстӣ, таъмири асосии кӯчаи Теҳрон аз кӯчаи Бухтар то гардиш ба кӯчаи Шероз ки аллакай корҳои таъмирӣ дар кӯчаи Теҳрон ба анҷом расид ва дар майдони Дӯстӣ бошад корҳои таъмири асосии хобондани асфалтобетони сангрезаи мастӣ ки Шемея дар нақша аст ки пурра ба анҷом расонида шавад. мавриди зикр аст ки ҳангоми иҷрои корҳои таъмирӣ дар қитъаҳои муайяни роҳ ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёти автомобилӣ муваққатан қатъ карда мешавад. вобаста ба ин сохторҳои дахлдори шаҳри Душанбе вазифадор шуданд ки самти ҳаракати нақлиёти автомобилиро ба воситаҳои кӯчаҳои ҳамшафат муайян намуда дар нақшаи хатсайрҳои нақлиёти автомобилии мусофирбар муваққатан тағйироти дахлдор ворид намоянд. Айни замон зиёда аз 100 нафар кормандони корхонаи воҳиди давлатии роҳсозии истеҳсолӣ ва озмоишии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо истифода аз 50 адад техникаи муосири соҳавӣ машғули кор мебошанд. мувофиқи талаботи қоидаҳои роҳсозӣ дар аввал канорасангҳои ҳимоявии ду шафати роҳ бартараф гардида, дар баробари ин қабати болоии роҳ аз асфалти кӯна пурра тоза карда мешавад. сифати иҷрои корҳо пайваста таҳти назороти ҷиддӣ қарор дорад. лоиҳаи корҳои таъмири асосии кӯчаҳои протоколӣ аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии пажӯҳгоҳи иншоотҳои нақлиётӣ вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия гардида ва дар ин раванд худи озмоишгоҳи корхонаи мазкур вобаста шудааст ва ҳамарӯза назорат мебарад дар баробари озмоишгоҳи корхонаи воҳиди давлатии пажӯҳгоҳи илмии иншоотҳои нақлиётӣ ва ҳамзамон озмоишгоҳи корхонаи воҳиди давлатии роҳсозии истеҳсолӣ ва санҷишӣ вобаста шудааст ки ҳамарӯза корҳои хобондани асфалтобетон ва васли канорсангҳо таҳти назорати пурра мебошад. ҳама маҳсулотҳое ки ба коргоҳи истеҳсолӣ, яъне ба заводи асфалтобетон ворид мешаванд, аз ҷониби мутахассисони озмоишгоҳ сараввал аз санҷиш гузаронида шуда корҳои озмоишӣ дар озмоишгоҳ сурат гирифта ба коргоҳ, яъне ба заводи истеҳсолӣ супориш дода мешавад ва он миқдори асфалтобетоне ки дар коргоҳ истеҳсол карда мешавад такроран дар иншоот пеш аз хобондани асфалтобетон ва пас аз хобондани асфалтобетон аз ташхис гаронида мешавад. ҳамаи масъулаи истифодашаванда истеҳсоли ватанӣ, яъне корхонаи воҳиди давлатии роҳсозии истеҳсолӣ ва озмоишии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе буда ҷавобгӯи талаботи меъёрҳои байналмилалии роҳсозӣ мебошад. бахусус асфалти мастикии нави Шемеа ки қабати болои роҳ бо истифода аз он мунфарш карда мешавад, бо технологияи муосир истеҳсол шуда назар ба асфалти нави майдадона хеле беҳтар аст ва муҳлати истифодаи роҳро 2 баробар зиёд мекунад. агар истифодаи асфалтобетони майдадона аз 8 то 12 сола бошад, пас асфалтобетони сангрезаи мастикӣ ин аз 15 то 20 сола, яъне муҳлати истифодаи роҳро дароз менамояд. тавре ба мушоҳида мерасад, корҳои таъмири асосии роҳи кӯчаҳои протоколӣ аз назди даромадгоҳи ҷамъияти саҳомии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе то кӯчаи Карамов мувофиқи нақша идома дорад. то имрӯз дар 10,000 метри толонӣ канорсангҳои канори роҳ иваз шуда 95,000 метри мураббаъ мунфарш карда шудааст. роҳсозон тасмим доранд ки таъмири асосии масири мазкурро дар муддати муқарраршуда бо сифати баланд анҷом диҳанд. айни ҳол корҳои таъмири асосӣ тибқи нақша амалӣ гардида истодааст ва то ба имрӯза 45% корҳои таъмирӣ ба анҷом расонида шудааст. мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар муҳлати муқаррар гардида роҳи автомобилгардро таъмири асосӣ намуда бо сифати баланд мавриди истифода қарор диҳем.
корҳои ободониву созандагии пайваста дар ҳудуди шаҳри Душанбе ташкил карда мешавад, вале он дар рӯзҳои истироҳатӣ хусусияти ҳамагонӣ пайдо менамояд. Зимнан дар қаламрави ноҳияи Сино тадбирҳои тозакорӣ ташкил карда шуд. Гузориш дар ин хусус. аз субҳи барвақт кормандони касбу кори гуногун ва сокинони ноҳияи Сино дар гӯшаву канори ноҳия ба шаҳр баромада барои тозагии он саҳм гузоштанд. Мавриди зикр аст ки тадбири мазкур дар асоси нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино роҳандозӣ шуда, дар раванди он сохтору мақомоти гуногун фаъолона ширкат варзиданд. Мавриди зикр аст ки корҳои ободониву созандагӣ ва тозакорӣ аз ҷониби сохторҳои худфаъолияти ҷамъиятӣ ва муассисаҳои коммуналӣ пайваста дар ноҳияҳо амалӣ мегардад, вале имрӯз он ба таври дастаҷамъӣ бо ширкати қисми зиёди кормандону сокинон ташкил карда шуд. Тоза намудани наҳру ҷӯйборҳои обгузар, бартарафнамоии партовҳои ҷамъшуда, рӯбичини роҳравҳо, нарм намудани бехи дарахтон, ба тартибдарории дарахтони мавҷуда аз ҷумлаи корҳои анҷомшуда дар маъракаҳои тозакории сокинони шаҳраку маҳаллаҳо буд. Сохторҳои коммуналии ноҳияи Синои пойтахт талош доранд ки барои анҷоми корҳои тамизкорӣ мунтазам сокинонро сафарбар намуда дар маҷмӯъ тозагии ҳудуди ноҳияро таъмин созанд. Ҳашарчиён изҳор доштанд ки мақсади асосии доир намудани тадбирҳои дастаҷамъонаи экологӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе ин пеш аз ҳама ободу зебо гардониндани муҳити атроф мебошад. Зеро ободии ватан аз ободии хонаву корхона ва шаҳраку маҳалла оғоз мегардад. Дар ҷараёни корҳои ободонии кормандони сохторҳои дигари мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино ширкат намуда барои беҳтар гардониндани муҳити зист саҳми худро гузоштанд. бо мақсади иҷроиши дастуру супоришҳои асосирои сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе тасмим гирифтанд, ки дар асоси тасдиқнамудаи нақшаи раиси ноҳияи Сино ҳар ҳафтае баҳри тозагии шаҳр пойтахти симои ҷумҳурии Тоҷикистон аксияи тозагӣ, яъне шанбегӣ баргузор намоянд. имрӯз дар шанбегӣ бо ҷалби сокинон сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бо ҷамъи зиёда аз 1500 нафар аксияи тозагӣ баргузор карда шуд. чӣ хеле ки дида истодаем, ҳама мардум ҷамъ шуда дар ҳамин ҷо тозагӣ гузаронида истодаанд ва баҳри тозагию боз ҳам зебо гардидани симои пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшишу саъй карда истодаанд. дар раванди тадбири экологӣ кормандони мақомоти ноҳиявӣ фаъолона ширкат варзида шафати роҳро аз партовҳои сахти маишӣ ва пластикӣ тоза намуданд. чунин тадбири экологӣ имкон медиҳад ки шафати роҳ аз партовҳо тоза гашта ба ин васила маърифат ва тарбияи экологӣ дар ҷомеа баланд гардад. ҳамзамон бехи дарахтони канори роҳҳои дохили маҳалла ва мавзеъҳои сабзазори он ба тартиб дароварда шуд. гуфта мешавад ки дар баробари сохтору мақомоти марбута бояд намояндагони дигар касбу кор низ рӯзҳои истироҳатӣ ба шаҳр баромада барои тозагии муҳити зисти худ саҳми худро гузоранд. дар гузаштани сокинон дар чунин тадбирҳо иштирок доштанд. тоза намудани наҳру ҷӯйборҳои обгузар, бартарафнамоии партовҳои ҷамъшуда, рӯбичини роҳравҳо, нарм намудани бехи дарахтон ва тартибдарории дарахтони мавҷуда аз ҷумлаи корҳои анҷомшуда дар маъракаҳои тозакории сокинони шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияи Сино буд. дар оянда низ аз ҷониби масъулин ба истиқболи ҷашни 34-солагии истиқлолияти давлатӣ чунин чорабиниҳо ташкил гардида ободиву зебоии ҳудуди ноҳия таъмин мегардад. бо мақсади саҳмгузорӣ дар корҳои созандагию ободонӣ ва тақвият додани тадбирҳои хуррамгардонӣ ин ҳафта низ дар шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияи Шоҳмансур маъракаи умумии ноҳиявии Шанбегӣ доир гардид, ки дар ҷараёни он масъулин хиёбону кӯчаҳоро тозаву озода намуданд. дар заминаи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва нақшаи тасдиқгаридаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баҳри вусат бахшидани корҳои ободонию бунёдкорӣ шанбегии дастаҷамъона дар кӯчаву хиёбонҳо, маҳалли зист ва шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар робита ба ин масъулин ҷиҳати тозаву обод намудани гирду атрофи манзилҳои истиқоматӣ, кӯчаву хиёбон, шаҳраку маҳаллаҳо ҳашарҳо ташкил намуданд. барои зиндагии осоишта, рӯзгори обод, ҳифзи муҳити зист, солимгардонии аҳолӣ ҳар як сокини пойтахтро зарур аст ки тозакор ва бунёдкори ҳаёти осоишта бошад. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур ва раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳия пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки дар ободкорию созандагӣ саҳми назарраси худро гузоранд. иштирокчиёни шанбегӣ баҳри тозаву озода намудани ҷӯйборҳои обгузар, бартараф намудани ҳар гуна партовҳо аз дохили он ва нарм намудани бехи дарахтони сояафкану ороишӣ саҳми худро гузоштанд. гуфтанд ба маврид аст ки тозагиву хуррамгардонии пойтахт кори як сохтор ё ташкилоту муассиса набуда, балки вазифаи ҳамагон, махсусан вазифаи сокинони сарбаланди пойтахти азизамон шаҳри дилораи Душанбе мебошад.
аз ин рӯ ҳамаи мо ӯҳда дорем ки дар ин маврид тадбирҳои муҳиму саривақтиро роҳандозӣ намоем. Иқдоми мазкур ҳар ҳафта сурат гирифта то ҷашни 34-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмаҳсул идома меёбад. Дар ин самт бояд кормандони касбу кори гуногун фаъолмандӣ зоҳир намуда барои тозагии саҳну атрофи корхонаву муассисаи худ саҳм гузоранд. шоми 22 август ташнагони шеъри Воло аҳли фазли шаҳри Душанберо маҳфили пурмаънову пурсафои шоири халқи Тоҷикистон, яке аз ахтарони самои шеъри муосир, шоири пазируфтаи хосуом Али Муҳаммад Муродӣ сероб гардонид. Толори филармонияи давлатӣ шукӯҳу шаҳомати хосе дошту боз ҳам собитгари ба шеър ком бардоштани тоҷикон буд. Перомони шеъри баланди ин шоир ва ҳолу ҳавои маҳфил таваҷҷӯҳ намояд ба гузориши навбатии барнома. маҳфили шеъри шоири халқи Тоҷикистон Али Муҳаммад Муродӣ дар муассисаи давлатии филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев дӯстону наздикон аҳли қалам ва дӯстдорони назмро ба ҳам овард. То оғози маҳфил садҳо нафар дар сайни филармония ҷамъ омаданд. Бояд гуфт ки Али Муҳаммад Муродӣ чеҳраи ошнои фарҳангу адаб ва шеъру сухани волост ва аз даҳаи солҳои 60-70 инҷониб барои кашфи ҳақиқати одаму олам ва ифшои розҳои ногуфтаву ҳарфҳои ношунида қаламфарсоӣ менамояд. ما افتخار میکنیم جوانان که چنین شخصیت‌های بزرگ، چنین ایجادکارانی برجسته داریم و طریق خامه‌های پر از محبت خود امروز ملت را معرفی می‌سازند. امروز سخن از عدالت، سخن از وحدت، سخن از رفاقت، سخن از دوست داشتن زندگی، سخن از همدلی و سخن از وحدت میگویند. استاد علی محمد مرادی از شاعران خلاق ادبیات معاصر ما است. چرا من این کلمه رو مخصوص تاکید میکنم؟ چون خلاقیت معنی در اشعار ایشون جایگاه برجسته دارد. مثلا هیچ سخن رو همین خیلی با آسانی نمیگوید، حتما با یک هدف معین، با یک مضمونی بلند و با یک فصاحتی بسیار به خودشان خاص معنی ها را بیان میکنند که اون اشعارشان، شعرهایشان در دل خواننده زود می نشیند. سخن سر می رود در قالب گفتن نمی غنجد، از آن بامدادم شرفه بالی قدمهایت، هزاران رکعت است اینجا که در خفتن نمی غنجد. дар маҳфили шеър намояндагони вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ намуда доир ба зебоиҳои ашъори шоир ва хусусиятҳои он фикру андешаи худро баён доштанд. зикр шуд ки Али Муҳаммад Муродӣ аз шоирони маъруфи тоҷик аст ки бо ашъори хонданӣ соҳиби ҷойгоҳи хоса гардидааст. мавсуф бо нафаси тоза вориди адабиёт гардида зуд дар муҳити адабии кишвар ва байни хонандагон эътироф шуд. ӯ дар нашрияҳои маҳаллии ноҳияи Ёвон ва шаҳри Бохтар фаъолият намуда таҷрибаи рӯзноманигорӣ андохтааст. сипас соли чанд дар редаксияи мусиқии Кумитаи телевизион ва радиои ҷумҳурӣ ва дар маҷаллаи Садои Шарқ ба ҳайси мудири шуъбаи нақди адабӣ кор кард. фаъолият дар маҷаллаи адабӣ боиси ташаккули ҳунари шоирии ӯ ва пешрафти кори адабияш гардид. حدیثی این شب عشق و جوانی را به گوش کهکشان بخت آمدیم. جذابیت شعرهای استاد علی محمد مرادی این است که در اشعار ایشون، من در همه کتاب‌های ایشون توصیف هویت ملی، دوست داشتن وطن، احترام به فرهنگ آریایی جایگاه بسیار خاصه دارد. маҷмӯъаҳои ашъори дастниҳол, боғи мурод, нози наврӯз, чароғи рӯзадор, хайрбоди баҳор, шафақи шом ва сияҳчангал Али Муҳаммад Муродиро чун шоири хушсухану борикбин муаррифӣ карданд ва ба ӯ ному шӯҳрат оварданд. шоир аз соли 1987 узви иттифоқи нависандагон аст ва хидматҳояш бо ҷоизаи адабӣ ба номи Мирзо Турсунзода ва унвони шоири халқи Тоҷикистон қадрдонӣ шудаанд. маҳфили шеъри шоири халқи Тоҷикистон Али Муҳаммад Муродӣ бо пешниҳоди номераҳои консертӣ идома ёфт.
با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولت ناحیه اسماعیل سامانی در باغ فرهنگی فراغتی به نام استاد رودکی در دایره اجرایی دستور سپارش‌های رهبری حکومت مملکت چورابینی فرهنگی دایر گردید. شرح بیشتر از روند آن. پیش از آغاز چورابینی فرهنگی نمایش بازی‌های شهمات و ششکه و کاراته دو دایر کرده شد. در دوره دستور سپارش‌های پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، رئیس معظم حزب خلقی دموکرات تاجیکستان محترم امامعلی رحمون که سنه 17 ایول سال 2025 در جلسه وسیع کمیته اجرایی مرکزی حزب خلقی دموکرات تاجیکستان بیان داشتند که جشن استقلالیت دولتی در دوردست‌ترین محله، شهرک و دیهات جمهوری در سطح بلند تجلیل کرده شود. با این مقصد نقشه چورابینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اسماعیل سامانی در سمت هماهنگ ساختن فعالیت ایدئولوژی و برگزاری برنامه‌های فرهنگی و فراغتی بخشیده به سزاوار تجلیل نمودن 34مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در باغ‌ها و محله‌های حدود ناحیه به تصویب رسیده. در دوره آن از جانب مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اسماعیل سامانی در باغ به نام استاد رودکی چورابینی فرهنگی فراغتی دایر کرده شد. باید ابراز نمود که چنین چورابینی‌ها در دیگر محله‌ها و باغ‌های حدود ناحیه طبق جدول تنسیق گردیده ادامه خواهند یافت. برگزاری چنین مسابقه‌ها امکان می‌دهد که بازم جوانان بازدید کنند و البته رو به ورزش بیارند. مقصد از برگزاری چنین چورابینی‌های فرهنگی و معرفتی یعنی شکرگزاری از سوی استقلالیت دولتی و ارج گذاشتن به مقدسات ارزش‌های ملی بالای خش می باشد که باید ما شکرگزار باشیم که در چنین دولت صاحب استقلال، دموکراتی، حقوق بنیاد و دنیوی کار و پیکار و فعالیت می نماییم و اون به سر می بریم و ما باید نسل نورس را در ضمیر نسل نورس همین ارزش‌های بالای فرهنگ ملی را جایگزین نموده و این فرهنگ بالای خش را به عرصه بین‌المللی برسانیم. با شکرگزاری از فضای وحدت و استقلال سرتاسری که محض با کوشش تلاش‌های بی‌واسطه پیشوای ملت پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمون به ما میسر گردید. اینچنین جهت اجرای نشانداد قرار رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی از 28 ایول سال 2025 درباره تجلیل 34 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه و نقشه چورابینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اسماعیل سامانی با اشتراک نمایندگان ساختارهای مربوطه و ساکنان در این باغ زیبا برنامه فرهنگی و کنسرتی تشکیل شد. ستاد مربیان تیم ملی تاجیکستان تحت رهبری گیلا شکل‌ازی هیئت تیم ملی را برای شرکت در مسابقه بین‌المللی کافا نیشنز کاپ 2025 اعلام کرد. با درخواست وسیع دسته 35 فوتبالباز شامل است، اما جمع تمرینی که 25 آگوست آغاز می شود با شرکت 23 نفر آغاز می شود. منتخب تاجیکستان در مسابقه کافا نیشنز کاپ 2025 با دسته‌های هندوستان، افغانستان و ایران رقابت می کند. همه بازی‌های مسابقه در شهر حصار برگزار می شوند. دسته منتخب المپیای تاجیکستان اوید با فوتبال در شهر دوشنبه آمادگی را به مرحله انتخابی جام آسیا 2026 که از 3 تا 9 سپتامبر برگزار می شود آغاز کرد. از 3 بازیگری که به جامعه تمرین دعوت شدند 21 نفر حالا در هیئت دسته قرار دارند. لگیونران باشد دیرتر به صف می پیوندند. قابل ذکر است که دسته منتخب المپیای تاجیکستان در مرحله انتخابی با دسته های نپال، فیلیپین و سوریه رقابت می کند. همه بازی ها در ورزشگاه مرکزی جمهوری شهر دوشنبه برگزار می شوند. تماشاچیان عزیز، فرجام برنامه اطلاعاتی وقت است. در فرجام برایتان سلامتی و سربلندی آرزو مندیم. خیر پیروزمند بمانید.